Нигоҳе меандозем ба Ӯзбекистон. Дар ин кишвар дафни шуморе аз 52 муҳоҷире, ки рӯзи 18 январ дар роҳ ба Русия дар мусофирбар сӯхтанд, ҷараён дорад. Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, гуфтааст, баъди ин фоҷиа хобаш намебарад ва ба пайвандони ҳалокшудаҳо кӯмаки молӣ ваъда намуд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садо зиёд аст, ки чаро дар Ӯзбекистон ба ёди муҳоҷирони фавтида рӯзи мотами миллӣ доир нашуд. Бо ин суол ман ба ҳамкорамон Сироҷиддини Ислом муроҷиат кардам. Албатта, дар Ӯзбекистон ҳукумати Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев рӯзи мотам эълон накард, вале зимни сафараш ба вилояти Сурхандарё, ки дар ҷануби Ӯзбекистон воқеъ аст, дар маҷлиси намояндаҳои вилоят, фаъолони вилоят аз ҳодисаи Актоба якчанд дафъа изҳори назар кард ва эътироф кард, ки айби дар ин садама давлат бештар аст. Ин бори аввал аст, ки худи раҳбари кишвар масъулиятро ба гардани худаш гирифтааст ва гуфт, ки бекорӣ дар худи Ӯзбекистон маҷбур мекунад миллионҳо ӯзбекистониҳоро ба Русия ва Қазоқистон равона кунад. Ғайр аз ин, Шавкат Мирзиёев як комитаеро, комиссионеро таъсис дод, иборат аз сарвазир, вазорати ҳолати истирдодӣ ва вазорати тандурустии кишвар. Худи ҳамон рӯз як ҳавопаймои махсусеро ба вилояти Ахтоба равон кард, ки тамоми аҷсодро баргардонад. Бале, шумо масалан аз Шавкат Мирзиёев ёд кардед. Бубинед, дар давраи ҳукмронии Ислом Каримов, президенти давр муҳоҷирони узбекро ҳамчун дангоса ё бекорхӯҷае ном мебурд, ки аз кор мегурезанд ва ба Русия мераванд. Аммо Шавкат Мирзиёев гуфт, ки дар муҳоҷир шудани узбекҳо давлат гунаҳгор аст. Чаро ду раҳбар оиди як мушкил дидгоҳҳои мухталиф доранд? Худи Шавкат Мирзиёев пеш аз соли нав дар як маҷлис, ҷаласаи давлатӣ гуфт, ки ӯ аз вазъияти кишвар беҳтар аз ҳама хабардор аст. Муносибати Ӯзбекистон ба муҳоҷирини худаш бояд тағйир ёбад, чун инҳо фарзандони худамон ҳастанд, гуфт. Ба назари ман, Шавкат Мирзиёев хуб дарк мекунад, ки беш аз 2 миллион муҳоҷири ӯзбекистонӣ, муҳоҷири меҳнати ӯзбекистонӣ дар худи Россия кор мекунанд ва инҳо метавонанд ба буҷаи кишвар кӯмаки хеле зиёд биёранд ва оварда истоданд. Шавкат Мирзиёев медонад, ки мақоми онҳо дар Русия ва дигар кишварҳо хуб нест ва Шавкат Мирзиёев соли гузашта, моҳи апрел, зимни сафараш ба Россия бо президент Путин якҷоя як таваққуфномаеро имзо кард, ки дар он ҷо ба муҳоҷирини ӯзбекистонӣ бартариҳо, яъне айнан қайд шудааст.